бо қарори ҳукумати Федератсияи Русия шурӯъ карда аз рӯзи 1 декабри ана ҳамин маълумотҳои шаҳрвандора мемона меистад. 9 моҳ пас ҳақ дорад ки вориди Россия шавад. лекин дар амал ин чиза қадар ба назар намегиранд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат тамошо кунед. бародаро, кадом нафаре таки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзарен барои аз сари нав кардани документотон. номерошон мебарояд зангшон бизанен, ин одамо шуморо границаи Қазоқистон мебаранд. информатсияи нав. маълумоти биометрии муҳоҷирон ҷамъоварӣ карда мешавад. бо қарори ҳукумати Федератсияи Русия шурӯъ карда аз рӯзи 1 декабри соли 2025 қонуни нав ба имзо мерасад. дар тамоми гузаргоҳҳои марзии Русия таҷрибаи ҷамъоварии маълумоти биометрӣ аз хориҷиён роҳандозӣ карда мешавад. чӣ хеле ки медонед, дар Федератсияи Русия дар аэропортҳош баъзеҳошда маълумоти биометрӣ мегирифтанд, яъне ки отпечатки ва дигар чизора, ва ҳамин чиза ташкил кардан аз 1 декабри соли 2025 дар тамоми гузаргоҳҳо, яъне границаҳо ва аэропортҳои Федератсияи Русия маълумотҳои муҳоҷироро ҷамъоварӣ мекунанд. бояд гуфт ки қарори мазкур аз рӯзи 18 ҳукми қонунии худро пайдо кардааст, яъне аз 18 моҳи гузаштаро дар назар дорем. дар хабар гуфта шудааст ки дар сурати мавҷуд будани имкониятҳои техникӣ дар тамоми гузаргоҳҳои марзӣ маълумотҳои биометрии хориҷиёнро ҷамъоварӣ мекунанд ва таҳти назорати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия қарор мегиранд. ҳар як маълумоте ки ҷамъоварӣ карда мешавад, ВКД-и Русия бигем ки дар ба задани худаш ана ҳамин маълумотҳои шаҳрвандора мемона меистад. ин бода як информатсияи нав аз рӯзи 1 декабр таҳти амал қарор мегирад. комментарияҳоро мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунем. ширкати шифофармо доруҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус доруи ватании мо бо номи Паҳлавон. инчунин доруҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо шифофармо бошед. Фарҳод нависонда. Салому алейкум. Ман гости омадам регистратсия доштум. 3 моҳи содум рафтам Тоҷикистон. омаданам 2 моҳ шуд. метавонам бо работа равам Россия. агар тибқи қонун ба назар бигирем, вақте ки гости аз Россия мебарояд, 9 моҳ пас ҳақ дорад ки вориди Россия шавад. лекин дар амал ин чиза қадар ба назар намегиранд. бисёри нафарҳо баъд аз гости 1 моҳ ё 2 моҳ мегзара, обратно сафар мекунанд, мемонанд шон ки ба Россия будроянд. Маша нависондай. Раҳмат акаҷон, худованд баракатон тиҳад. ба саволам ҷавоб додем. ба мо хабарҳои нав мерасонед. раҳмати калон. зинда ва сарбаланд бошед. барои суханҳои хубтон ташаккури зиёд. як нафари дигар нависондай. Салому алейкум. ман дар чорни списка ҳастам. мешавад баромада аэропорт. агар ки аз Россия баромадана дар назар дошта бошед, вақте ки берун аз Россия мебароед, бо тариқи автоматӣ запрет на въезд мешавад. рамазон нависондай. акама гости омадагиам, срокаш 1 моҳ гузаштааст. ман Тоҷикистон брам депорту мекунам дар аэропорт. вақти баромадан аз Россия, агар ки огоҳ шаванд, аз шумо регистратсия талаб кунанд, проверка кунанд, бале шуморо запрет мекунанд. усмон нависондай. ассалому алейкум ака. аблава тамом шид. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир тамом нашидай. охири моҳда ба анҷом мерасад. як нафари дигар нависондай. ҳар рӯз худат як қонун нақл мекунӣ. аз саршавии корат то ҳозират як галат қонун шуд. ҳар чизе ки официалӣ нашр мешавад, мо дар бораи ҳамун чиз гап мезанем. мо ягон чиз аз пеши худ гап намезанем ва кадомеда махкум нестед тамошо накунем. зарина нависонда. салом. кай севанчӣ мегирӣ? мегӯй депорт атмини чип. то нагӯй намитари менависим дода. саломат бошем. яъне ки авфи муҳоҷиро, авфи депортҳо ҳозирашда аниқ нест. сай ягон гап нест дар ин масъала. умедҷон нависонда. ассалому алейкум. як савол доштам. бачаи майдаи гражданство споридагӣ будам. аннулировать шуд. гуфт Новосибирска баромадагӣ гуфт. мо омадем чанд хамеистад то чанд моҳ рафта гирифта мешавад. проверка кара мешидаст. истодаст. не. мақсади саволтона нафаҳмидем. яъне ки дар назар дошта бошем, аз як ҷо аннулировать шуд ва шумо дар дигар ҷое спорида бошен, мебурояд ё ки не, ҳамун проверка карданда. бале, ҳар як шаҳрванд ҳар як нарушение ки мекунад, и дар ба задани Федератсияи Русия сохранид меистад. як нафари дигар нависонда. салому алейкум. савол бародар.
ман ягон хел ҳуҷҷат надорам. Хона бурам мара дар аэропорт депортатсия мекунанд? Ҷавоб диҳед илтимос. Бале, шуморо вақти баромадан аз Федератсияи Русия запрет на въезд мекунанд. Мо чиза қариб ки дар ҳама рӯза видеоҳомон мегем барои шумо. Як нафари дигар нависондае ки салому алайкум бародар. Консепсия чӣ маънои дорад бародар? Яъне ки консепсияи дирӯз гуфтагии моро дар назар дошта бошед. Тағйирот ба қонуни муҳоҷират, якчанд навгониҳои дигар, мисол аз соли 2026 бо то соли 2030 ҳамин навигариҳо ва ҳамин тағйиротҳое ки карданд тибқи ҳамин амал мекунанд ва муҳоҷироро таҳти назорат қарор медиҳанд. Ин буд як информатсияҳои нав ва ҷавоб ба саволҳои шумо. ҳаррӯза видеоҳои моро тамошо кунед бародаро, аз хабарҳои нав огоҳ мешем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com